ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Қурбонзода. 25 март дар қасри Миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давири кулли созмони ҳамкории иқтисодӣ Асад Маҷид Хонро ба ҳузур пазируфтанд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки Тоҷикистон узви фаъоли созмони ҳамкории иқтисодӣ мебошад ва тавсеаи ҳамкории гуногун ҷанбаи судманд бо кишварҳои аъзои он мавриди таваҷҷуҳи пайвастаи мо қарор дорад. Дар ҷараёни суҳбат масъалаҳои густариши ҳамкорӣ дар бахшҳои тиҷорату иқтисод, сармоягузорӣ, нақлиёту коммуникатсия, энергетика, саноат ва кишоварзӣ дар чорчӯби созмони маврид баррасӣ қарор гирифтанд. Зимни табодули афкор оид ба татбиқи самараноки стратегияи Чашмандоз 2025 ва таҳияи стратегияи таъмини устувории энергетикии минтақа ба истифодаи рӯзафзуни энергияи таҷдидшаванда, рушди иқтисоди сабз, масъалаҳои тағйирёбии иқлим ва коҳиши офатҳои табиӣ таваҷҷуҳи зиёд зоҳир гардид. Рушди ҳамкорӣ дар соҳаи ҳифзи муҳити зист, сайёҳӣ ва арсаҳои гуногуни гуманитариву фарҳангӣ бахусус илму маориф низ аз масъалаҳои муҳими суҳбат буд. Пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давири кулли созмони ҳамкории иқтисодӣ Асад Маҷидхон андешаҳояшонро ба рӯзноманигорон чунин баён доштанд. Салому алейкум. Мо имрӯз хеле вопурӣ музокироти пурсамар доштем бо ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ман фурсат пайдо кардам ки ба он кас иттилоъ диҳам бобати маърузаи кори мо ва афзалиятҳое ки созмони ҳамкории иқтисодӣ дар назди худ дар соли ҷорӣ, соли 2025 гузоштааст ва инчунин нақшаҳои яъне мо бобати барпо намудани ҷаласаи навбатӣ, яъне саммити 17-уми созмони мо ки ба нақша гирифта шудааст дар моҳи июл санаҳои 3 ва 4 дар шаҳри Боку Озарбойҷон барпо гардад ва инчунин ман ба ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон арзи сипос баён кардам бобати саҳми бевоситаи ин кишвар дар тақвият бахшидани ҳамкорӣ дар ҳошияи фаъолияти созмони ҳамкории иқтисодӣ. Инчунин ман имкон доштам ки ба ҷаноби олӣ табрикоти самимии худро расонам бобати ба созиши таърихӣ расидан бо ҷумҳурии Қирғизистон дар ҷодаи сарҳади давлатӣ ки барои созмони ҳамкории иқтисодӣ аз сабаби он ки ҳар дуи ин кишвар аъзои мо мебошанд хеле ва хеле иқдоми муҳим мебошад ва инчунин имкон доштам ки табрикоти худро ба ҷаноби олӣ расонам бобати ташаббуси ҷумҳурии Тоҷикистон дар пешбурди рӯзномаи об конфронси сатҳи баланде ки оид ба ҳифзи пиряхҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон барпо мегардад табрикотамро расонам. рушди соҳаи сайёҳӣ дар шароити ҷаҳонӣ шудан, пешрафти иқтисод ва саноати кишварҳои олам бахши меҳварӣ ва калидии иқтисодиёти давлатҳои пешрафтаи ҷаҳонро дар бар мегирад. Дар ин раванд тибқи оморҳои созмони ҷаҳонии сайёҳӣ дар соли 2025 минтақаи Осиёи марказӣ ва ҷанубу шарқи Осиё ба хусус давлатҳои атрофи роҳи абрешими қадимӣ ба нуқтаи асосии сайру саёҳат дар соҳаи туризм ва ҷаҳонгардӣ дар сатҳи дунё табдил хоҳад шуд. Тоҷикистон ба унвони давлати мутамаддин ва дорои ёдгориҳои таърихӣ узви комилҳуқуқи созмони ҷаҳонии сайёҳии созмони милали муттаҳид буда, ҳоло кишвари мо дар сархати давлатҳои амну ором дорои имкониятҳои бузурги сайёҳӣ дар раддабандиҳои харитаи сайёҳии ин созмони байналмилалӣ ба шумор меравад. доир ба вазъи соҳаи сайёҳӣ ҳамкорамон Аҳлиддини Нуруллоҳ гузориш намуда кардааст. Тоҷикистон дорои табиати рангину гуворо ва осори таърихӣ омӯзанда буда, барои инкишофи соҳаи сайёҳӣ шароити мусоидро доро мебошад. Пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе, рушди соҳаи сайёҳӣ дар пойтахти мамлакат ва назари сайёҳони хориҷӣ ба шаҳри орзуҳо. Очень замечательно. Первый город понравился очень, Душанбе, очень такой развивающийся, строящийся город. Душанбе қалби Тоҷикистони соҳиби истиқлол. Душанбе хонаи миллати тоҷик ва тоҷикони ҷаҳон. Меня зовут Лола. Я приехала с Узбекистана, но родом я из Таджикистана, из Душанбе. Я стараюсь каждый Навруз быть на родине. Стараюсь. В этом году у меня получилось.
Вот, я очень счастлива, правда. дар воқеъ симои шаҳри душанбе ба таври шинохтанашаванда тағйир ёфта, ба хусус меҳмонони хориҷӣ ва сайёҳон аз тамошои боғу гулгашт ва чаманзори он ба ваҷ меоянд ва ба ин шаҳри сабзу муосир дилбастагӣ зиёд доранд. яке аз ҷолибтарин нуқтаҳо барои тамошои шаҳри душанбе на дар замин, балки дар баландист. дар пушти ман калонтарин рамзи наврӯз дар душанбе. сокинону меҳмонон аз тантанаҳои наврӯз, ки дар шаҳри душанбе хеле бошукӯҳ ташкил шудааст, истиқбол мегиранд. ин шаҳр бо нуқтаҳои ҷолиби сайёҳиаш шаҳри дилрабо гаштааст. ман ҳоло дар пойтахти тоҷикистон, шаҳри душанбе ҳастам. ҳам лаззати таомҳо ва ҳам боғи маҷмаи истиқлоли ин шаҳр ба рӯҳияи ҳар сайёҳ таъсири беназире мегузорад. ин аст суманак, рамзи асосии наврӯзӣ, ки аз он ширинӣ омода мекунанд. фазои омодагиҳои наврӯзӣ симову ҷилои душанбе шаҳрро дилработар, назарработар ва маҳбубтар гардонидааст. инъикоси фазои идонаи наврӯзӣ аз шаҳри душанбе. бояд гуфт ки дар маҷмӯъ бо таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ, рушди муносибатҳои дипломатӣ барои муаррифии имкониятҳои сайёҳии давлати ҳуқуқбунёдамон дар сайёра шароити муфид фароҳам шуд. дар ин баробар барои рушди соҳаи сайёҳӣ имтиёзҳои андозию гумрукӣ аз ҷониби давлату ҳукумат пешниҳод карда шуд. имрӯз дар мамлакат дар умум 214 меҳмонхона барои қабули сайёҳони дохилию хориҷӣ, аз ҷумла дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе 41 меҳмонхона омодаи хизмат мебошад. инчунин 46 хостел ва мотел, 54 осоишгоҳ ва 7 марказҳои муолиҷавӣ ва 10 адад хонаҳои истироҳатӣ дар минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ дар хизмати сайёҳон қарор дорад. I'm Jake. I'm from California in the United States. ман Ҷек аз Калифорния мебошам. аз ҳама диққатҷалбкунанда ин кӯҳҳои сар ба афлок мебошанд. давоми сайёҳатамон мо 19 давлати дунёро сайру гашт намудем, вале Тоҷикистон, хусусан Бадахшон, ба мо илҳому нерӯи дигареро бахшид. чунки шабонгоҳ чун хаймаҳоро дар дашту саҳро ороста карда истироҳат мекардем, аз ҳавои тозаву рӯбаш худро хеле қавию болидарӯ эҳсос мекардем. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба маҷлиси олӣ иброз намуданд, ки солҳои охир таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати мамлакат ба соҳаи сайёҳӣ имкон дод, ки дар баробари афзун гардидани шумораи сайёҳон ширкатҳои сайёҳии ватанӣ низ зиёд гарданд. гуфтанд ба маврид аст, ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи сайёҳӣ ва ҷаҳонгардӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушд ёфта, ҳузури сайёҳони хориҷиро дар қаламрави Тоҷикистон бештар намуд. имрӯз ки ҷумҳурии Тоҷикистон узви комилҳуқуқи созмони умумиҷаҳонии сайёҳӣ мебошад, ин имкон фароҳам овардааст, ки минтақаҳои таърихию фарҳангӣ ва сайёҳии мамлакатамон дар китоби харитаи сайёҳии ҷаҳон ворид гардад ва ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ҷаҳониён бештар муаррифӣ намояд. дар идомаи тадбирҳои ҳукумати мамлакат ҷиҳати ба талаботи замон мутобиқ гардондани имкониятҳои хизматрасонӣ барои сайёҳон дар Тоҷикистон сол то сол инфраструктури соҳаи сайёҳӣ мукаммал гардонида мешавад, ки барои ҷалби бештари сайёҳон ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳолии минтақаҳои деҳот ва пайдо гардидани ҷойҳои нави корӣ ва дар маҷмӯъ ва рушди устувори соҳаи сайёҳӣ дар мамлакат заминаи мусоид фароҳам меорад. аз 22 то 24 марти соли равон дар шаҳри Урумчи ҷумҳурии мардуми Чин шашумин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии баҳори Шинҷон доир шуд. дар ин ҳамоиши байналмилалӣ зарфиятҳои сайёҳии Тоҷикистон низ муаррифӣ карда шуданд. Азизаи Қобил аз шаҳри Урумчии ҷумҳурии мардуми Чин гузориш омода кардааст. дар шашумин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии баҳори Шинҷон, ки дар шаҳри Урумчии ҷумҳурии мардумии Чин доир шуд, намояндагони бахши сайёҳии 21 кишвари ҷаҳон аз ҷумла Тоҷикистони соҳибистиқлол, таъриху фарҳанг, рушди бахши сайёҳӣ ва дар маҷмӯъ тамоми имкониятҳои мавҷудбударо ба ҷаҳониён муаррифӣ сохтанд. бо дастгириҳои ҳукумати кишвар гӯшаи сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил гардид ва аз ҷониби кумитаи рушди сайёҳӣ ва дигар ширкатҳои сайёҳии кишвар имконият ва иқтидорҳои сайёҳии кишвар муаррифӣ гарданд. Тоҷикистон сарзамини сайёҳӣ зери ин унвон таваҷҷӯҳи иштирокдорони ин чорабинии байналмилалиро гӯшаи Тоҷикистон ба худ ҷалб сохт.
намояндагони кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ширкатҳои сайёҳии ватанӣ бо ҳамтоёни худ аз дигар кишварҳо талош намуданд ки бо тақвияти робитаҳо ҷалби сайёҳонро ба тоҷикистон афзун гардонанд. дар ин намоишгоҳ тоҷикистон низ ширкат варзида маконҳои тамошобобаш муаррифӣ гардид. мо бовар дорем ки баргузории чунин ҳамоишҳои сатҳи баланд робитаи кишварҳоро беҳтар мекунад. таъкид бояд шуд шумораи сайёҳоне ки дар соли 2024 тоҷикистон омаданд ба 1,400,000 нафар расида, нисбат ба соли 2019 12% афзуд. тоҷикистон бо кӯҳҳои сар ба фалак, ҳамчун сарзамини дорои боду ҳавои тоза, обҳои шифобахш, кулу дарёҳо, чашмаҳои мусаффо ва манзараҳои нотакрор писанди сайёҳон гардидааст. ҳадаф аст иштирок дар намоишгоҳи мазкур ин пеш аз ҳама муаррифии имконоту иқтидорҳои сайёҳии тоҷикистон, инчунин ҷалби бештари сайёҳон ба ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. طبق ارزیابی‌های استراتژی رشد سیاحی در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 یکی از سمت‌های اساسی این سیاحی کوهنوردی به حساب می‌رود. این است که ماه فوریه سال 2023 جمهوری تاجیکستان در شهر کوالالامپور مالزیا صاحب جایزه مملکت جالبترین در آسیا برای سیاحت کوهنوردی گردید. مردم خطای با اون زیبایی‌های طبیعت دیار ما خیلی توجه خاص دارند. جمهوری تاجیکستان از 1 ینوری سال 2022 جهت جلب بیشتر سیاحان و سرمایه‌گذاران خارجی برای شهروندان 52 کشور خارجی اقدام یک طرفه واردشوی بدون روادی جاری نموده. اینچنین با این مقصد برای شهروندان 126 دولت خارجی پیشنهاد روادید تاجیکستان با ترتیب ساده کرده شده جاری گردیده است. ساکنان و باشندگان ناحیه خوالینگ جشن نوروز را با رعایت سنت و عنعنه‌های خاصش استقبال نمودند. در این روز پیر و برنو لباس نو به بر کرده وارد جشنگاه نوروزی شدند. رسای هنرمندان و نمایش طعم‌های ملی 737 از جانب چیردستان و کدبانوهای ناحیه تشکیل و پیشکش حاضرین کرده شد که همگی معرفگر آیین‌های نوروزی بودند. گزارش فیروز طلبزاده از ناحیه خوالینگ. نوروز یکی از جشن‌های قدیمی ملت تاجیک است که در اساس غایه‌های بشردوستانه، سازندگی و آبادکاری، انساندوستی، نیکی و نکوکاری و شکرگزاری از نعمت‌های طبیعت تجلیل کرده می‌شود. با رعایت این آیین و سنت‌های نیک اجدادی جشن بین‌المللی نوروز را در ناحیه خوالینگ نیز ساکنان به طور پرشکوه استقبال گرفتند. در دایره تدبیرهای جشنی برای تحکیم حس افتخار ملی و خویشتن‌شناسی، احیا و رشد هنرهای مردمی، انعکاس آیین‌های این جشن باستانی و معرفی دستاوردهای ساحه‌های خواجگی خلق، گوشه نمایشگاه تشکیل کرده شد که در آن اهل زحمت و هنرمندان جماعت‌های دهات، کارمندان تشکیلات و مؤسسه، جوان دختران و بانوان نمونه هنر و مهارت و محصول مهنت خود را به نمایش گذاشتند. نوروز انعکاس کننده تاریخ و رسم و آیین‌های ملی است که آن تا امروز ارزش‌های والای فرهنگی ما را در خود حفظ نموده است. در نمایشگاه مذکور طرز آراستن خوان نوروزی، آماده کردن طعام‌های ملی، محصولات نانی و قنادی و دیگر آیین‌هایی که خاص این جشن اجدادی است به نمایش گذاشته شد. در این تدبیر جوانان و ورزشکاران نیز برای ترغیب طرز حیات سالم، هنر و مهارت و دستاورد خود را به نمایش گذاشتند. نوروز یکی از آیین‌های باستانی ملت تمدن‌آفر و صاحب معرفت تاجیک است که از فرارسی سال نو خورشیدی مژده می‌دهد. در ادامه جشن نوروز بین‌المللی در ناحیه خوالینگ مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی و مهمانان به سخن برآمده حاضرین را به مناسبت نوروز فرخنده‌پی تهنیت گفته از تاریخ پیدایش نوروز و از سهم اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در جهانی گردانیدن این جشن اجدادی یادرس شدند. درج گردید که نوروز واقعا از مبارکترین جشن‌های ملی ما تاجیکان و دیگر مردمان حوزه نوروز به حساب رفته از زمان‌های قدیم تا به امروز با غایه‌های عالی بشردوستانه خویش دوستی و رفاقت، همکاری و همبستگی، سازندگی و آبادکاری، انسان دوستی و خیرخواهی و شکرگزاری از زیبایی و نعمت‌های فراوان طبیعت مردم را گرد هم می‌آورد. نوروز جشن سازنده و صلح‌آفر، متحد کننده انسان‌ها،
таблиғгари дӯстӣ ва рафоқат, баробарӣ, адолат ва ахлоқи ҳамидаи инсонӣ. дар идомаи ин ҷашни бошукӯҳ дар ноҳияи Ховалинг барномаи мукаммали ҳунармандони бахши фарҳанг ва сарояндагони маҳбуби ҷумҳурӣ суруду таронаҳои омоданамудаи хешро ки пурра дар мавзӯи баҳору наврӯз бахшида шуда буданд, пешниҳоди иштирокдорон гардонида шуд. дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар сокинони ноҳияи Спитамен Наврӯзи ҷаҳониро бо шукӯҳу шаҳомати хӯса ва иҷрои оинҳои неки ин ҷашни миллӣ истиқбол намуданд. дар майдони ҷашнгоҳ аз ҷониби намояндагони ҷамоату деҳот гӯшаҳои ҳунармандӣ ташкил шуда таому хӯришҳои наврӯзӣ пешкаши ҳозирин карда шуд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. наврӯзи хуҷасапайро сокинони ноҳияи Спитамен бо шодию нишод ва пайки хуш аз дастовардҳои соҳибистиқлолии мамлакат истиқбол гирифтанд. дар макони баргузории чорабинии тантанавӣ ҳазорҳо нафар сокинони касбу кори гуногун аз 6 ҷамоати деҳоти ноҳия дар фазои озоду обод ва файзи сулҳу суботу ваҳдати пойдор бо чеҳраҳои шоду масрур ҷамъ омаданд. дар ноҳияи Спитамен чун таомили гузаштагон Наврӯз айёми баҳор оғози кишту кор ва фасли хуррамию шодӣ барои сокинон аст. заминҳои корами ҳудуди ноҳия барои ривоҷи кори марди деҳқон, фаровонии дастурхон ва манбаи пешбурди зиндагӣ ба ҳисоб рафта, аз ин лиҳоз дар чорабинӣ ба муносибати ҷашни Наврӯз намояндагони ҷамоати деҳот, хоҷагиҳои кишоварзӣ, ҳунармандон, кадбонуҳо дар растаҳои намоишӣ нону хӯришҳо, хӯрокҳои миллӣ аз ҳосили заминҳоро омода карда, ин ҷашни миллию ҷаҳониро бо шукӯҳи хоса истиқбол гирифтанд. махсус фурудхонӣ, таманниёти идона ба якдигар, эҳдои меҳру садоқат ва чеҳраҳои шукуфон, бозгӯи ифтихору фараҳмандии ҳамагон аз давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон аст. намояндагони 6 ҷамоати деҳоти ноҳияи Спитамен дар ин ҷашни ҳамагонӣ дастовардҳои хешро пешниҳоду муаррифӣ намуданд. суманакпазию таронаҳои наврӯзӣ сароиҳои занону духтарон, гулгардонӣ, ороиши дастурхони идона бо 7 сину 7 чин, баргузории мусобиқоти гуногуни варзишӣ, пешниҳоди намунаи корҳои ҳунармандӣ, рақсу шодмонӣ ва амсоли инҳо зеббахши чорабиниҳои наврӯзӣ, баёнгари шодию хурсандии ҳамагон аз ҷашни миллию ҷаҳониро бозгӯ мекард. дар чорабинии идона намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зимни шодбошии сокинон аз асолату бузургӣ ва оинҳои неки ҷашни ҳамагонӣ ёдовар шуда таъкид доштанд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ба даст овардани соҳибистиқлолии мамлакат ба ҳифзи фарҳангу арзишҳои миллӣ ки ҳадафи он сарҷамъию муттаҳидӣ, тарғиби инсондӯстӣ ва раҳнамо ба зиндагии шоиста аст, таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. ва ин аст ки Наврӯз аз ҷашни миллӣ ба ҷашни ҷаҳонӣ табдил ёфта, мақому эътибори он дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун оини некию ростагорӣ боло рафта, имрӯз дар тамоми дунё Наврӯз ҷашн гирифта мешавад. дар тантанаҳои Наврӯзи оламафрӯз ба хотири қадрдонӣ аз кору фаъолияти кормандони соҳаҳои хоҷагии халқ, мақомоти давлатӣ, фаъолон, кишоварзон ки дар ин давра дар пешрафти ноҳия ноил шудан ба нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ заҳмат кашиданд, бо сипоснома ва тӯҳфаҳо сарфароз гардонида шуданд. дар ноҳияи Спитамен бо оғоз аз Наврӯз корҳои созандагиву бунёдкорӣ, сохтмони иншооти гуногун аз ҷумла муассисаҳои иҷтимоӣ, мактабу кӯдакистонҳо, марказҳои саломативу бунгоҳҳои тиббӣ, корхонаҳои истеҳсоливу мунфарши роҳҳо ва вусъат додани кишту кори баҳорӣ тақвият дода мешавад. бо чунин таманниёти нек роҳнамоии ҳамагон ба корҳои бунёдкорию созандагӣ Наврӯзи ҷаҳонӣ дар ноҳияи Спитамен ҷашн гирифта шуд ва дар барномаи фарҳангӣ, таманниёт, шеъру таронасароӣ, ташкили бозиҳои миллӣ, мусобиқаҳои варзишӣ ва тантанаҳои идона шукӯҳи нав бахшид. боғдорони мамлакат барои баландбардоштани маҳсулнокии боғҳо аз тамоми имконият истифода мекунанд то аз самараи меҳнат натиҷаи дилхоҳ ба даст оранд. боғдорони ноҳияи ҷайҳун сол аз сол майдони боғҳои содиротиро васеътар намуда аз истеҳсоли меваҳои аз лиҳози экологӣ тозаи ватанӣ фоидаи соф ба даст меоранд. гузориши Гулчеҳраи Саттор. барои баландбардоштани маҳсулнокии боғҳо кишоварзонро мебояд аз тамоми имкону чорабиниҳои агротехникаи парвариш истифода баранд. саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи ҷайҳун дар баробари истеҳсоли саривақтии сабзавоту полезӣ, нахуст, олӯю шафтолӯи ин минтақаи иқлимаш гармро пешниҳоди харидор намуда, дар фаровонии бозорҳои истеъмолӣ бо меваҳои шаҳдбор саҳм мегузоранд. иқлими ноҳияи ҷайҳун барои бунёд
و پرورش باغ‌هایی که میوهشان به صادرات نگرانیده شده است خیلی موافق است. خواجگیداران از 1622 گکتار باغ‌های میوه دهنده می توانند حاصل فراوانی آلو و شفتالو به دست آورده در برابر تامین بازارهای استعمالی میوه‌های شهردار این دیار آفتابی را به خارج مملکت نیز صادرات نمایند. امروز وقتی آن رسیده است که با مصلحت عالمان و متخصصان ساحه محصولات با صفت و بازارگیر استحصال کرده اولا سبد استعمالی بعداً صادراتش را نیز به راه مانده از حساب فراوانی محصولات اقتصادیات خانوادگی و بازارهای داخلی را با میوه‌های استحصالی خودی تأمین نماییم. در میدان قریب 40 هکتار زمین‌های خواجگی دهقانی ما که با نهالان شفتالو، نهال آلو، نهال‌های زردآلو پرورش کرده می‌شوند. این نمودی میوه حاصل فراوان می‌دهند. هر ساله از جماعت دیهاتی و عادت ملی 1.5 تا 2000 میوه‌ها به خارج کشور صادرات کرده می‌شوند. نشرنمای باغ‌های آلو و شفتالو بازگوی آن است که امسال کشاورزان ناحیه برای بلند برداشتن محصولناکی در فصل تیر ماه و زمستان کارکرد و غذادهی درختان را با رعایت معیارهای پیش بینی شده گذرانیدند و از ثمر زحمت امید زیاد دارند. اگر موافق معلومات آماری در مقیاس جمهوری به حساب میانه از هر یک گکتار باغداران 5 تن حاصل به دست دارند، کشاورزان با تجربه این ناحیه از یک گکتارش زیاده از 20 تن حاصل با صفت به دست آورده زمین بین قطار باغ را نیز ثمرناک استفاده میبرند. خواجگیداران به خوبی درک مینمایند که طلبات و میوه‌های شهرداری این منطقه گرم خیلی زیاد است و میوه آنها پیش از پخته رسیدنش خریدار پیدا میکند. بنابراین از حساب فایده به دست آمده در آینده نقشه دارند که میدان باغ‌های اینتنسیوی و سوپر اینتنسیوی را زیاد نموده با بلندگردانیدن نشاندادهای استحصالی تاجیکستان را در مقیاس منطقه و جهان همچون تولید کننده میوه‌های خوش‌طعم و با صفت معرفی نمایند. بینندگان گرامی، شما را در نشرهای دیگر با خبرهای تازه شناس می‌کنیم. سلامت باشید.